Зӯроварӣ дар оила кирдори зиддиҳуқуқии қасдонаи дорои хусусияти ҷисмонӣ, рӯҳӣ, шаҳвонӣ ё иқтисодӣ мебошад, ки дар доираи муносибатҳои оилавӣ аз ҷониби як узви оила нисбат ба дигар аъзои оила содир шуда, боиси поймол шудани ҳуқуқ ва озодиҳои ӯ, расонидани дарди ҷисмонӣ ё зарар ба саломатии ӯ мегардад ё таҳдиди расонидани чунин зарарро ба вуҷуд меорад. Бо мақсади ба роҳ мондани корҳои фаҳмондадиҳӣ ва тарғиботиву ташвиқотӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ноҳияи Вахш бо иштироки намояндагони шӯъбаи маорифи ноҳия, омӯзгорон ва падару модарон мизи мудаввар дар мавзӯи пешгирии зӯроварӣ дар оила доир гардид. Гуфта шуд, ки моро мебояд, ки ҳарчи зудтар ин зуҳуроти номатлубро пешгирӣ намоем, то дар оянда ин мушкилот домангири фарзандонамон нагардад. Зӯроварӣ дар оила ин поймол намудани ҳуқуқи инсон ба монанди ҳуқуқ ба ҳаёт, ҳуқуқ ба ҳимояи баробарӣ дар назди қонун, ҳуқуқ ба баробарӣ дар оила мебошад. Аз тарафи хонандагони муассисаи рақами 4 ноҳия саҳначаҳои тарбиявӣ дар мавзӯи пешгирии зӯроварӣ дар оила пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд, ки аз тамошои он метавон ба худ хулоса баровард, ки воқеан ҳам зӯроварӣ дар оила ин амали носазое мебошад ва ҳар як фарди соҳибдилро мебояд, ки баҳри пешгирии ин амали номатлуб саҳмгузор бошад. Ҳамчунин зикр гардид, ки мо падару модаронро мебояд, ки келинро ба ҷои духтарамон қабул намоем, то дар оянда духтари мо низ хушбахту хушҳол ва духтари хонадони дигаре гардад. Дар ҳолати мустақилона ин амалро пешгирӣ намудан, зӯроварӣ дар оила кам мегардад. Ҷиёнзода Файзмуҳаммад, Эмомалӣ Шариф, Намозалӣ Эргаш, ноҳияи Вахш, Ахбор.